салому дуруд ба шумо дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. Бародарҷоно, имрӯза наворон бениҳоят ҷолиб мегзарад. Хоҳишманд ҳастам, касоне ки аз шаме хона кофтеса бошанд, ҳамин навор барои шумоае. Бибинем бародарҷоно, ин квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дохил мешавад ба ноҳияи Рӯдакӣ. Дар ҳамин маркази ноҳияи Рӯдакӣ де бародарҷоно, ина фаромӯш накунед, як комната 35 метри квадратӣ 168 000 сомонӣ. Бача 168 000 сомонӣ. Занг занед, дер накунед. Рақамо яком +7 964 396 0358 данаи боша WhatsApp дорад ва +990 757 27 58 58. дар ин бародарҷоно дастӣ ҳастай, метавонед ки шумо муроҷиат кунед. ин квартира дар сокилни этаж қарор дорад. Бача арзонай. дар ин нарх наво айни ҳол намеохтон. дом бошад, доми шаш ошонага аст. ина фаромӯш накунед. дар сокилни этаж ҳолати хона бениҳоят хуб, 100% ремонт кардагӣ. шумо метавонед ки баъд аз гирифтан даромада зиндагӣ кунед. мо бозор мегӯем, мактаб мегӯем, садик мегӯем, бардор ҳамааш хулосаи гап наздик аст. об ва барқи доимӣ дорад, техпаспорт ҳастай бардоро, ина фаромӯш накунед. мактаба, беморхона ва мағоза дар наздикиш. хулосаи гап бародарҷоно, занг бизанед, касе ки мисол срочно бояд хона бихара, ина марҳамат 168 000 сомонӣ. ин бардоро шумо да як шанс ҳастай ки айни ҳол квартира ва хонаҳо қимат ҳастанд. аз номи канали мо занг бизанед, боз бардоро ба шумо муомила карда мешавад.